ҳайати эҷодии барномаи футболи тоҷик дар ноҳияи ёвон қарор дорем. Бо эҳтимоли зиёд имрӯз дар ин ҷо яке аз саҳфаҳои рӯшани таърихи футболи ноҳияи ёвон варақгардон карда мешавад. яъне имрӯз дастаи моҳир метавонад ки дар ҳузури мухлисони зиёди худ ба лигаи аввали футболи тоҷик роҳ биёбад ки ин дар таърихи футболи ноҳияи ёвон барои нахустин маротиб аст ва қабл аз баргузории ин бозии таърихӣ мо бо ҳайати даста ва сармураббии он атрофи роҳи тай кардаи онҳо суҳбат кардем. дастаи моҳир хеле дастаи ҷавон буда аз таъсисаш ҳамагӣ 3 сол гузаштааст. андешаи таъсиси даста бошад замоне рӯи кор омад ки сармураббии феълии даста Сиявуш Боев ҳангоме ки дар дастаи ҷавонони Истиқлол бозӣ мекард лат бардошт ва дигарбора ба майдони футбол ҳамчун футболбоз барнагашт. Как игрок в 2009 году я играл за молодежный состав Истиклола. Играл и после того, как получил травму, пришла, как игрок я не состоялся, но после травмы пришла идея стать тренером. Я хотел стать тренером, выучился на лицензию S, потом на лицензию B, выучился, получил сертификат. И в 2016 году Федерация футбола Хатлона поддержала идею, и мы создали команду при поддержке нашего спонсора Джурахона Хонова Бахрадина. И в 2016 году, когда первый год нашего участия, мы заняли 3-е место в чемпионате. Во втором, в 2018 году, когда второй раз уже участвовали, мы стали серебряными призерами. И вот в 3-й раз, как говорится, мы уже идем пока что на первом месте и хотим стать чемпионами. баъди дастгирӣ ёфтан аз ҷониби Федератсияи футболи вилояти Хатлон ва пайдо гаштани сарпараст, Сиявуш ба эҷоди ҳайати даста шурӯъ кард ва усулан ӯ таркиби дастаро аз бачаҳои маҳаллӣ пурра кард. ман ростига ба соли 2012 аст ки дар дастаи ноҳияи он бозӣ мекунам. Баъдан соли 2017 дастаи футболии командаи моҳир ташкил шид. аз худи ҳамон сол дар ин даста бозӣ мекунем. Хуб ки даъват кард ба моро сараввал сармураббии мо Боев Сиявуш даъват карда ки дар ин даста бозӣ кунем. тӯли 3 сол аст ки дар ин даста бозӣ мекунем. яъне ҳама бачаҳои маҳаллии ҳамин ноҳияи ёвон ҳастанд? дастаи мо ҳама ҳамин ноҳияамон аста. ягон кас аз берун неста, ҳама дар ин дохил даста бозӣ мекунем. яъне якдигарро фаҳмидан хеле осон аст? дар ҳақиқатан хеле осон аст, барое ки мо тӯли 6-7 сол аст ки бо якдигар бозӣ мекунем. Да, ребята наши все местные, все родом из Явана. И собрали ребят, в этом году на чемпионате Кубка Федерации мы собрали команду и там просматривали ребят. В феврале это было. После отбора мы уже начали подготавливаться к сезону. И чемпионат наш начался в мае. И по сей день мы играем во второй лиге. То есть все ребята местные? Да, ребята все местные. бояд гуфт дар тамоми раванди баргузории чемпионати лигаи дуюм моҳир дар мақоми аввал буд ва албатта як навъ фишори ҳамешагиро эҳсос мекард, зеро ҳар бозӣ ба қавле бозии ҳалкунанда ва ниҳоӣ ба ҳисоб мерафт. Каждая игра у нас была как финальный матч, потому что мы были на протяжении всего чемпионата, мы были первыми. Поэтому мы не отпускались с турнира таблицы на 2-й и 3-й, потому что первые держались и надеемся, в последней игре мы еще продержимся на первом месте. ба гуфти Сиявуш Боев, ҳарифи сарсахти моҳир дар ин мавсим дастаи кушон буд ки то охирин бозӣ онҳоро дунболагир аст. Ярче всех запомнилась игра, я думаю, что с Кушоном, потому что и первая выездная игра мы проиграли им 2-1, домашняя 3-1 выиграли, преимущество +1, так что мы впереди них.
Но вот соперник сильно оказался Кушон. Но спасибо им тоже, что они тоже Да, да. Конкурировали. конкурировали, конечно. Спасибо им. Да. Вас мотивировали. Да, как-то. да. Мотивировали нас они. В общем, трудно было, да? Да. Долгий путь был, очень долгий. ин нукта боиси зикр аст ки ҳанӯз дар саргаҳи кор раҳбарияти моҳир пеши сармураббӣ масъалаи чемпионшавиро қатъӣ гузошт, зеро то ин дам даста дар мусобиқоти сатҳи поёнтар мақомҳои сеюму дуюмро касб карда буд. В начале сезона нам, когда беседовали мы с руководством, они сказали, третье место получили, второе получили, но в третий раз станьте чемпионами. Задача была конкретно стать чемпионом и выйти в первую лигу. Это задача была. Настояли, да, на этом. албатта барои моҳир баргузории ин бозӣ ки метавонист дастаро барои нахустин маротиб дар таърихи футболи ёвон ба лигаи якум барорад хотирмон буд, аммо то ин ҳам будам бозӣ бо ҳарифони пурқуввату сарсахт ки дар хотири ӯ шогирдонаш нақш бастааст. бо мо аз ҳама бозии мушкилин бо дастаи арал буд. Арали Кӯйбеш хеле дастаи пурқувват аст. бо ҳамин даста мо дар майдони худамон бозӣ кардем ва дар майдони онҳо низ дар майдони худ бо мусофӣ бо ҳисоби ба 1-1 ба анҷом расид. дар майдони онҳо ба ҳисоби мо 2-1 ғалаба кардем. агарчи ӯ хеле мураббии ҷавон аст, аммо хуб медонад ки лигаи якум комилан чизи дигар аст. дар он ҷо сатҳу сифати бозӣ дигар асту дастаҳо дигаранд. яъне ӯ хуб дарк мекунад ки қадами навбатӣ боз мушкилтар хоҳад буд, аммо ӯ тайёр аст ин монеаро низ пуштисар кунад. вале то расидан ба ин марҳила як қадами дигар, як бозии дигар дар пеш буд. Мы это знаем, но все зависит от руководства, какая у нас будет задача на следующий год и что перед нами будут, какие планы они поставят. Но всегда надеемся мы на лучшее. Мы на лучшее надеемся. албатта мушкилтар мешавад барои он ки онҳо бисёр тамрин кардагӣ ҳастанд ва таҷриба доранд. бозии онҳо фарқ мекунад ва аммо шумо омодаен? аммо мо дар лигаи якум бозӣ кардан ҳама тайёр ҳастем. пеш аз бозии ҳалкунанда ками ҳаяҷон дида мешуд, аммо ин сармураббии ҷавон ҳарфҳои лозимаро барои шогирдони худ меёфт ва онҳоро ба ин бозии тақдирсоз омода мекард. чанд лаҳза баъд як бозии таърихӣ барои дастаи моҳир оғоз мешавад ва инҷо бачаҳо сарҷамъ шуданд мисли анъанаи ҳар як даста ки дар лаҳзаҳои охирин фикр мекунам ки охирин тавсияҳоро сармураббӣ барои онҳо хоҳад дод. ва ман аз сармураббӣ хоҳиш мекардам аз Сиёвуш ки бигӯяд ки хуб охирин тавсияҳо барои бачаҳо чӣ аст? Сегодня важнейшая игра и важнейший день. Наша последняя игра. Нужно выложиться и выиграть этот матч, чтобы стать героями и чтобы все нас запомнили как героев, которые первые стали и вышли в первую лигу Таджикистана. яъне дар ин ҷо саҳифаи нави футболи таърихи ёвон навишта мешавад. дуруст аст Сиёвуш? Да. Сегодня новая страница яванского футбола, да, и это важнейший матч. Нужно выиграть и остаться в истории. хуб бачаҳо фикр мекунам ки тавсияи сармураббӣ гирифта шуд. хуб чӣ эҳсос дорен Парвез? эҳсоси мо дар ин бозӣ мо бачаҳо мисол бозингарони ин даста ҳама бо тайёрии хуб инҷо омадем ва мураббии мо ҳар рӯз мисол дар тренировкаҳо моро дар машқҳои рӯзона бегоҳӣ мисол мо тамрин мекунем ва бозингароне ки ҳозир шумо мебинед онҳо гуфта мешавад бо 100% мисол омода ҳастанд дар ин барои ин бозии имрӯза. дигар бачаҳоро маътал намекунем, чунки як бозии хеле ҳассос ва тақдирсоз дар пеш аст. фақат барои онҳо муваффақият. дар ҳақиқатан мо ин бозиро хеле интизор будем, чунки ин бозӣ тақдирсоз аст. баъд аз ин мо ба лигаи аввал мерем. дар оянда кӯшиши саъми бо дастгирии сарпарастон ва дигар шахсони
дар инҷо саҳм гузошта ба лигаи олӣ рафтан мумкин аст. Орзу дорем, ин орзуи диламо аст. Ба ин бозӣ хеле ба ман хеле писанд аст, чунки ин бозиро мо тӯли чанд соло аст ки интизорӣ дорем. албатта нақши мухлисон дар музаффариятҳои даста хело калон аст. ба гуфти бозингарон, онҳо дар ҳар бозӣ дастгирии мухлисонро эҳсос мекунанд ва ин дастгирӣ ба онҳо рӯҳу тавони дигар мебахшад. мо умед дорем ки командаи мо моҳир аз ин лига биромада якум лига барояд. мо мухлисон бо азам бисёртар омада мухлисӣ кунем. мо ҳама бозиҳоро сафарида мерем. Фақат командаро дастгирӣ мекунем. аз ин бозӣ чӣ умед доред? аз ин бозӣ умед дорам ки командаи мо нағз бозӣ кунад, техниси бозӣ карда қободиёна бубарад ва якум лига барояд. дар ҳақиқатан мухлисои мо бисёр ҳастанд. Мо бисёр мухлисо дорем. хайр баъди камтар пас шумо худатон мебинед. мухлисои бисёр дорем. хеле мухлисо моро дастгирӣ мекунанд дар ин бозиҳо. яъне шумо эҳсос мекунед? эҳсос мекунем ҳама вақт бо дастгирии мухлисо. бозиҳое буданд ки мо бар ҳисоби 2-0, 3-0 мисол бойд ҳисоб дем, баъд бо дастгирии онҳо мо мисоли гап бозиҳоро ғалаба кардагем. ҳангоме ки моҳир омодагии қабл аз бозии худро анҷом мекард, пахтакор онро идома медод ва охирин тавсияҳоро аз мураббӣ мегирифт. ин нуктаро бояд зикр кард ки ҳарифи имрӯзаи моҳир азбаски умеди баромадан ба лигаи якумро надошт ва ёвон ҳайати омехтаи худро оварда буд. аммо онҳо бо азми ғолибият ба ёвон омода буданд. аммо дар ин росто сармураббии дастаи моҳир нақшаҳои худро дошт. Ребята, сегодня будем играть с первых минут, будем прессинговать соперника в третьей зоне. Всем понятно? В третьей зоне будем прессинговать, после отбора сразу начинать будем атаку, строить атаку. инак бозӣ оғоз шуд ва ғайри чашмдошт пахтакор дар оғози бозӣ ба дарвозаи моҳир гол зад. ин гол моҳирро бедор кард ва ҳамагӣ баъд аз чанд дақиқа нишонзани беҳтарини даста Баҳровар Ҳалимов голи ҷавобиро ба дастаи пахтакор зад. баъди ин гол хатти дифои пахтакор комилан шикаст ва онҳо пайи ҳам ба дарвозаи худ гол сар доданд. ҳузури раиси ноҳия дар бозӣ бошад ба бачаҳои ёвонӣ илҳоми дигар мебахшид ва онҳо пайваста дарвозаи ҳарифро рахна мекарданд. дастгирии мухлисон бо сарварии Саъди Исмоилов, нафаре дар кори мухлисӣ таҷрибадор бошад, моҳирро ба пеш меронд. این دیاری شهری یابانی من است. گلشن در تاجیکستانی من است. یابان جان افتخار است. یا دسته ای نامدار است. نگوی ما ای بله. قهرمان است قهرمان. او او دوستان عزیز، تا این دقیقه بازی حملهگری دسته ماهر بهراور حلیمov الکی پاکر کرد و در اینجا پدر بهراور اکای عبدول حضور دارن. اکای عبدول چی احساس دارین؟ احساس همه که خیلی کسب گرفت، وقتم خوشه، وقتش نمیموندم. فخر میکنم که من خیلی بچه دارم، خیلی بازیگر. از چند سالگی بهراور با فوتبال مشغول بود؟ از سیفی 4. از سیفی 4 شما مانع نمیشید نه؟ شما نمیگذاشتید که فوتبال؟ چرا؟ برای که خیلی بچه‌مو ناز میدیدم که میدونم پاچگاه چیزا، برای همین نمیموندم. اکای عبدول، در خاندان شما باز یگان پسرتون با فوتبال مشغول است یا که تنها بهراور است؟ نه، اوش هم قزیق داره، بچه کلانی اون بهروز و هم کم بازی میکنه فوتبال. اونش در یگان دسته بازی نمیکنه؟ نه، همین خیلی بین یار روشناش بازی میکنه. میرن قرقان میرن، نورگ میرن، بازی میکنن بینشون. در همه بازی‌های خانگی دسته ماهر میآیین شما مخلصی میکنید؟ ها میام. قرقانم رفت بودم کوبک دام. این نورک و اینا خیلی کارد بودم رفتن نتونستم. نه همین یوان همین چند بازی شده و اشتراک دیگه.
мана боз ба дастаи пахтакор мана ҷаримаи 11 метра таъин карданд. ҳоли ҳозир агар баҳровар ба назди тӯб меояд, фикр мекунам ки пентатрик мекунад. хуб, ки ба фикри шумо пеналтиро эҷро мекунад? баҳровар. баҳровар якҷоя мебинем ва эҳсоси падари ӯро мебинем. муваффақият барои шумо, барои баҳровар, барои аҳли хонадони шумо ки хонадони варзишӣ аст. раҳмат. агар гӯем ки ин бозӣ барои моҳир ба осонӣ даст дод, гӯё чизе нагуфтем. моҳир дар раванди бозӣ комилан муқовимати ҳарифро эҳсос накард ва бо ҳисоби ҳангуфт дар ин бозӣ пирӯз шуда, унвони қаҳрамони лигаи дуюмро ба даст овард. ин нуктаро низ бояд зикр кард, ки моҳир дар умум ба дарвозаи ҳарифони худ 90 гол зада, аз дарвозаи худ ҳамагӣ 27 тӯб сар додааст. иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи ёвон саидзода ҷамшед ҳамроҳ ва муовини аввали раиси федератсияи вилояти хатлон исроил шарифов дар ҳоли мутантан ҷоми ғолибиятро ба дастаи моҳир супорида, дар лигаи якум барору комёбӣ хостанд. албатта хурсандии ҳамаро ҳадду канор набуд, зеро дар таърихи футболи ноҳияи ёвон саҳифаи наве кушода гашт. Сиёвуш, какие ощущения? Ощущения не передать просто словами. Все было, прошло идеально. И наконец-то наша мечта сбылась. Мы стали чемпионами и вышли в первую лигу Таджикистана. Сегодня скажу только спасибо только всем болельщикам нашим, которые пришли, поддержали команду. Спасибо нашему спонсору, спасибо нашим семьям, спасибо друзьям, всем, кто поддерживал нас. Спасибо. Всем спасибо. дӯстони азиз, инак маросими ҷоизасупорӣ ҳам ба анҷом расид. дастаи моҳир рохат барои иштирок дар лигаи якуми тоҷикистонро ба даст овард. мо аз номи барномаи футболи тоҷик дастаи моҳир ва кулли мухлисони ин дастаро ба ин пирӯзӣ ва ин ғолибият табрику таҳният мегӯем. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. ҳамеша варзишро дӯст доред.